Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайко, барои комментариҳое ки хуб менависен раҳмат мегӯем. Кадоме нашуд реклама хунаи фурӯшиша кардани дар номерҳои админ 915 61 53 53 занг занед, кӯмак мерасонем. Хоб дӯстон, хонаи навбати мо дар ноҳияи Сино қарор дорад, бозори Балх, маҳаллаи Чортепа, Айбалх, Поёнтарак. Ина дарвоза, ина то пеши мошина ҳамаш аймикаст, то ин эйсна ай хонаи фурӯшӣ. Пеши ра чӣ нерхи асфалт кардагиай. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Медароем ба даруни хона. хоб дӯстон, хоно об доранд, документҳои хоно ҳаст. Обши 8 сотиқ заминай, документални атак зиёдтаракай. ӯзи полни хонаро мебинем. Наме ки ӯзи ай дарвоза то ӯ кунҷи девора десен дарозиш 42 мешава ҳавлира. Бародаро гуфта буданд ки гап зани ҳавли чанд. 42 дарозиш мешава, паҳмиш агар аи кунҷ ба аи кунҷ бигирем 21 метр ба 42, 21 ба 42. хоб ина ҷаи қаҳавлӣ дора. ин симент кадаги кат. оз якм аи хона медурем сар мекунем, пеши ҳавлӣ полни симента. Аи хона сар мекунем, баъд маълумоти ҳавлиро полни метиҳем. хоб медарем ба даруни хона. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. хоб обши 6 дар хонаи бародаро. ина як хонаш 3 ба 4. хонао отоплени топли пол надорад. полшам простое обои задагӣ, мақсад ҳама чизош ҳаст. иру пару хонаш намедорем дӯстон, ишам 3 ба 4 ай. инеҷа ин калидор буд, иҷа як хона мешава. Як хона мешава 3.5 ба 5. кондитсионер. Нашод чизи чораш места, ака? чизи чораш места мебарем намоша? Ҳамаро мебарем, тамом. хоб ина дӯстон семги хона 3 ба 5. болои хеле фанер сафед кардагӣ. чорумги хонаш ишам 3 ба 5 фанер. хоб мебароем ба берун. 4 хона дар иҷа буд. дар иҷо хона нест, на? 4 хона фақат амҷо. 5 та уҷа, 5 та уҷа. Обши 6 дар хонач. Қатиная. ина нигоҳ кунед, полни симента кардага гирд ба гирди хеле агарот чӣ кардага забор бугем. инаи шашумги хона мешава. Ростаки кухня медурем. ина шашумги хонаи дуруст. 8 ба 3 ай. хоб дӯстон, иҷаш кухня мешава. 3 ба 3. кухня 3 ба 3. Неҷаш ҷои хамирхона мегем 3 ба 5.
خیلی کلونکه. Водопровод. Об. Детау васту. Иҷа ҷои чӣ буд? Ҷои туратхона, ҳай заминакӣ, иҷа шуҷатхонаи заминакӣ. Иҷаш ҷои аловхона. Дедон мондагия. Ягом ҳезум мемони, ягом чӣ. Калони хех шуруа. Хона балои 4 ба 6. 41 дона дарахт дора. Ина бародаро, агароти калон дора, чандтай? 41 та дарахт. 41 та дарахт. Мевои пеш. Мевои пеш. Ҳамаш ҳосил метиана. Бу пайван кадаги мина. Пайван кадаги. Чӣ дарахту ака? Инҷа 6 тана гелосай. 6 та гелос. 12 та мана бу пайван кадаги. 12. 6 тана севай. 4 тана олуай. Ҳар хел олу. 6 тана олуай. 4 тана олчо бандакай. Як олчо бандаги куя, як та зардоли мана байвой. Ина тути пайвандиай. Инҷа анҷирай. 5 та хурмоай. Як та анорай. 2 та чормағзай. Чормағз анор. Ҳамаш пайвандиай. Ҳама чиш ҳаст. Мақсади яка гуфт камтар хеле барвақттар меомад, чуноне ки медонем камтар барф задаги буд, хеле сабз сафед буд. Хонаи хеле нашод, ҳамаш ҳосил метия и чизо. Агар хонахар бошем, масалан хонаро бигири адел, хонаро ягон хекне, ягон хонаи соз бикне, агароташ ҳама ҳосила дора. Чизе буфоратун ҳаст мақсад. Ина гулои турисаш. гелоси пайвандӣ. Хуб дӯстон, нархи хонаро ҳозир мерем гап мезанем. Чанд сум мешава? Номрои соҳиби хонаро мемонем, номрои акара занг мезанем. Савдо мешава. Ягон чизе ки нафаҳмиден, дар номерошон занг мезанем, маълумоти пуррара метиҳад. خب برادران یک بار دیگه میگیم خانه قرار داره در ناحیه سینا، بازار بلخ، محله چهارتپه. ای بازار بلخ پایان ترک میشوه. در روزی حوالی گفتیم که 42 پهمیش 21. خب 8 سوتیق زمین 6 در خانه آبشی. نرخ خانه 76,000 دلار با سودا میشوه. خب نمره تلفن 927 97 67. یک نمره دیگه 985 27 97 67. کدام در خونه معقول شد دوستان میتونید در نمره زنگ زنین، سودا میشوه یا که در کامنتاری منین اختونا فکر و عقیده اختونا بنویسین. پهمیشه 8 метр куча пахмиш. 3 мошин спокойно мезгара.